Агар рӯзе шунидӣ, ки мурдаам, бароям ҳаргиз гиря накун, зеро гиряҳои ту маро бар намегардонад. Бароям фақат дуо бикун, ки муҳтоҷи дуоям. Бародарони азиз, ҳақиқатан дӯст доштани ба хотири Худо ин бисёр як дӯстии бардавомай. Пас суннат ҳаминай: касеро дӯст медорӣ, бугӯ, ки ман тура дӯст медорам. Бародари азиз, ба хотири қаду қоматут не, ба хотири бачаи фалониуфи не, ба хотире ки ту дар фалон курсӣ не, ба хотире ки мара мақсад маблағ метӣ ё ки ман ҳисоби ту нону об мехӯрам ё ки ту пул дорӣ, ба ин хотир не, ба хотири Худо дӯстат медорам. Вақте одам як каса эълон мекунад, ки ба хотири Худо дӯстат медорам, ин одам, бародари азиз, ҳамеша дар нисбати ӯ як боварии бисёр калонеро пайдо мекунад. Яъне ҳамеша дар гӯшаи хотираш ин мегзарад, ки ман нафаре дорум, ки як рӯзи пастиву сахтим ки омад, ба ӯ ман такя мекунам.